ассалому алейкум тамошобинони азиз. имрӯза видеои мо специально барои новичоке ки нав омадагианд кор ва шахсоне ки дар ширкати фаберлик кор мекунанд, специально барои командаи сайдара ҷавова ва шахсоне ки дар компанияи фаберлик кор мекунанд. 5 пункт имрӯз ма менависем ки ҳар яке шумо бояд ҳар рӯз такрор кунед. Якум ҳар рӯз сторис ва статус мондан коллажа обязательно ё ба нархи каталог месозем, ё 20% скидка катия можно. Хуб такш нархи каталог кати нависем. Якум ҳар рӯз сторис статус мондан бо нархи каталог. ҳар рӯз як рӯз пропуска кардан дар кор нест, ҳар рӯз активно анави кора кардан дар кор. Дуюм обязательно заказ оформид кардан ва обязательно шумо новичок туда фаҳмонед ки первишага чанд қадам мегузарӣ ва 50 балл чӣ фоида дора. Обязательно фаҳмондан дар кор. Вақте ки шумо намеген новичок 9 балл 10 балл 16 балл мекунад, тамом вай намефаҳма. Обязательно ё 30 балл кардан ё ки 50 балл кардан. Дуюм заказ оформид кардан. ё 30 балл ё 50 балл. Касоне ки 50 балл мекунанд, следующий каталог ҳам 26% скидка, ҳам агар ва ё ҳамин маҳсулота савдо карда фурӯхта бутонанд, обязательно 35% фоида ай вайшон мебинанд. 35% фоида ай фурӯхтаншон мебинанд обязательно. Сеюм ҳар рӯз якта видеороликча сохтан оиди продуксияе ки шумо хотон истифода бурдагӣ. ҳар рӯз сеюм ҳар рӯз як дона видео. ҳар рӯз як дона видео сохтан ана дар бораи продуксияҳо, дар бораи ки шумо чӣ хеле истифода мебаред, муддои пост ликунед, не обязательно профессиональный видео кардан, не обязательно профессионально гап задан, чӣ хеле ки шумо гап мезанед, лаҳҷавӣ гап занед, обязательно ҳамин видеоро шумо бояд тайёр кунед ва обязательно стори статусотонда бояд анавия шумо монед. Чорум ана ҳар рӯз сетоги коллаж сохтан, ҳар рӯз анамо коллажотона оиди продуксияи фаберлик сторис мондан, ҳар рӯз сето коллаж сохтан. ва ай ҳама бигем ки муҳимтарин панҷумуш ҳар рӯз сад каса ба кор даъват кардан. агар тамошобинони азиз ҳамаи ё фоида надорад, вақте ки шумо ира намекунед, вақте ки шумо новичок наметонед ёфтан, новичок намебиёред, ҳамаи кори кардагитон бефоида. ҳар рӯз 100 нафара ба кор даъват кардан фарқ надорад. Шумо рӯ ба рӯ дар пеши мактаб, дар садик, дар маршрутка, дар такси, тариқи сайтҳо, тариқи реклама фарқ надорад. Шумо ҳар рӯз бояд 100 каса ба кор даъват кунед, регистратсия не, ба кор даъват кунед. Ай и 100 нафар 99 таш отказ мекунад, рӯ 70 дар кор нест. Ма қатъиам ҳама сразу розӣ намешава кор карданда. Сабру тоқат кардан дар кор, қатъиам дар як рӯз як одамам қатъи шумо уже регистратсия шава, қатъиам одам кор кунед, аллакай и пешравии кори шуморо нишон медиҳад. Ва ҳар рӯз худованда барои ҳама он чизе ки дар зиндагии шумо дод, надод, шукрона кардан дар кор, шукргузорӣ кардан дар кор. Баъди ҳар як намозтон дурака намози шукрона бихонед, ай ҳама чиз шукрона кардан дар кор. имрӯз каса ба кор даъват кардӣ, ягон кас розӣ нашуд, шукрона кардан дар кор. Намешава, ин кор барои ман нест, ин кор барои шумо набошад, чӣ кор барои шумо. Баъд бениҳоят занҳои бисёранд ки сразу хушчуна айдас метиҳанд, намехоҳанд кор кардан. Сабабаш дар чист? Барои ки ба ё фақат ширинии ҳаёта дидагианд, фақат чизи тайёри хонара дидагианд, хонаи хӯштовон падару модара тайёр хӯрдагианд, меҳнат кардагӣ нестанд. Дар зиндагӣ ҳам шириниша дӯст доштан дар кор, ҳам талхиша, дар қиндиёш сабр кардан дар кор, ҳамаша дӯст доштан дар кор. Магар мефурам фақат роҳат кунам, лекин роҳат бе меҳнат намешавад. меҳнат кардан дар кор, барои меҳнат кардан бо одам азоб мекашад. ҳама ина сабр кардан дар кор, тоқат кардан дар кор, шукрона кардан дар кор. Вақте ки шумо шукрона кардан наметонед, шумо пешравӣ кардан наметонед, обязательно шукрона кунед. Ман дар бениҳоят группаҳои бисёром, даже наставникҳо як гап намезананд, директорҳо вообще гап намезананд. Самый главный наставник директор шумо, да ё ягон дахолатмандӣ надоред, лекин шумо бояд активни бошед. Шумо ҳамин корро кунед ки новичоку духтаракои командаи шумо обязательно бикунанд. Барои ҳамин боз диққат гӯш мекунед. ҳар рӯз сторис ва статус кардан, заказ оформид кардан, ҳар рӯз ягдонаи видеороликча дар бораи продуксияҳо сохтан, ҳар рӯз сета коллаж сохтан, ҳар рӯз 100 каса ба кор даъват кардан. Ана биёра кунед, 100% гарантияш қатӣ, миллион процент гарантияш қатӣ, баъди як сол шумо директор мешавед. ҳамаиро ҳар рӯз кунед, баъди як сол гарантияш қатӣ шумо худтона доходи 40-50 ҳазорада мебуред ки ҳар 20 рӯз пас шумо 40-50 ҳазор мегиред. Лекин ира ман барои одамон гуфтестам ки оҳиста барои ҳама одамоне ки оҳиста кор мекунанд, барои ҳама мешава ки шумо худтона ба доходи 40-50 ҳазора дар муддати як ҳафта ам бурем. Ман видеороликча кардагим дар группа, як ҳафтадам шумо директор шавед. Ман 3 каталог директор шудагам. Ман як солда аллакай национальный директор будам. Баъд бисёри одам мегӯянд ки чӣ ба фақат дурӯғ мегӯяй, бор якним солда мегӯяй, бор 2 солда. Ман якним солда партнёр кардагим. Вақте ки ман обучение мегзаронам, ман мегӯям ки ман 2 сол шуд дар фаберлик кор кардам. Ҳозир бо мегӯям уже қариб 3 сол мешавам дар фаберлик кор мекунам.
вақт рафтеста, лекин ман дар 1,5 сол видеои ман ҳаст ки дар форми Москва чихел кағози компания мега ки дар 1,5 сол ма звания партнёрӣ кардагим. Звания партнёрӣ. Лекин и барои одамои тамбалу, одамое ки масалан оҳиста-оҳиста айна нозу бузург карда ҳамин кора мекунанд. Ана мешава ки анами метод ки ҳар рӯз активни кор кунӣ, кори хона дам успеҳ мекунӣ, хизмати хушруванди хиср дам успеҳ мекунӣ, хизмати фарзандот дам успеҳ мекунӣ. ҳар рӯз бо ҳамин активнитар, чапқонтар агар бикунӣ, 6 моҳда директор мешавӣ. Гарантияш кардӣ, миллион процент гарантияш кардӣ. Барои ҳамин қадр берен апа охаро бохна намекунем. Специален видеои барои духтараке ки навкор мегӯянд, мо айчи сар кунем мегӯянд. Марҳамат шумо айчи сар кардан дар кор. ай анами гуфтагиҳои маро бо диққат гӯш кунед. Як бор нафаҳмидем, ду бор тамошо кунед, ду бор нафаҳмидем, се бор тамошо кунед. Видеои Адрена дар бораи фоидаҳои компания, фоидаҳои компанияро тамошо кунед. Шуморо вақте ки ҳамин хоб бедор мекунад, то биёяд ки фоидаҳои компания аз зиёд донед. Аз зиёд. Як бор ҳамин хондаи назар гузарондан дар кор, аз зиёд кардан дар кор. Фаберлик просто фаберлик нест. Фаберлик международный бизнеси калоне ҳаст ки дар инҷа миллиардер шудан мумкин аст. Ман худман миллионер гуфта метавонам. Барои ки ман миллион кор кардагим дар фаберлик. Зиёдаи 40 миллион кор кардагим, миллионер гуфта метавонам. Дар муддати 1,5 сол уже ман миллион кор кардагим. Каталог ки ман 7 миллион компания гирифтагим. Барои ҳамин қадр ман тонистам шуморо метавонам 24 соате ки худованд барои ман додаи. Ҳамин ақл бигем чизае ки худованд ман додаи, ҳамааш модам додаи. Ман диплом надорам, саводи олӣ надорам, 100% рисида намедонам. Мактаби миёнаратон хондагим. Дар ин кори мо саводи олӣ дар кор нест. Кори мо, бизнеси одаму одамгарӣ, сабру тоқате. Метавонӣ сабр мекунӣ, кор мекунӣ. Ай компания ба о компания, ай компания ба о компания давидан дар кор нест. Дарахт дар як ҷо сабз мешавад. Раз фаберлика интихоб кардем, алфлей мо атомии дигар ҷо давидан дар кор нест. Раз шумо ё атомии ё алфлей ма интихоб кардем, пеши мо омадан дар кор нест. Як компанияро биқапем, ҳамон як компанияда сабру тоқат карда то охира кор кунем. Барои ҳаматон бурдборӣ пешравӣ хоҳонам. ҳамаи шумо консултантҳои азиза дар группаи директорон ман интизорам ва ҳамаи шуморо ман дар соли анамин 2024 моҳи ноябр дар форми Москва бо чекҳои калон дар рӯи саҳна интизорам ки ба сари баланд бо дастагулҳои зебо ман шуморо пазравият кунам.